осорхонаи хуҷанд дар давраи пандемияи коронавирус тамошобинонаш ро аз даст дод, аммо дар ин давра тавонист шумораи нигораҳои худро 220 адад зиёд кунад. дар байни онҳо сиккаҳо ки арзиши ниҳоят баланд доранд ба тақрибан ба давраи сомониён тааллуқ доранд, ҷавоҳирот, матои читгарӣ, лагандҳои мисини мунаққаш, дашки бо санъати волои мисгарӣ ки яке аз ҳунари волои мардуми тоҷик ба ҳисоб мерад оро ёфтааст ва инчунин камзӯчаи нимтана. осорхона 16 ашёи арзишманди таърихиро аз дасти сокинон ба наздики 10 000 сомонӣ хариданд. ин маблағ аз буҷа ҷудо шудааст. деги сафолин тақрибан ба асри 10 тааллуқ дорад. қисмате аз ашёи қадимиро зимни ҳафриёти қисмати мирнишини қалъаи хуҷанд аз зери хок берун оварданд. корҳои ҳафриётӣ муайян гардидааст ки қубурҳои обгузар дар хонаҳои мардуми тоҷик аллакай дар асри 7 мавҷуд буд. бинед ки чунин қубурҳои обгузар чӣ гуна бо маҳорати баланд сохта шудааст. бархе осори арзишманд аз ҷумла китобҳоро сокинон ба осорхона ҳадия карданд. ҳар сол дар ин осорхона китобҳои дастхату чопи литографӣ харидорӣ карда мешавад. мана намунаи аз онҳо девони ҳофиз аст ки мутааллиқ ба асри 18 аст. вақти насталиқ навишта шудааст. девонаш комил аст. нигораҳои нав баъд аз ташхиси ниҳоии донишмандон дар гӯшаи наве дар осорхона ба маърази тамошо гузошта хоҳанд шуд. ба умеде ки ҷаҳон ба бемории COVID-19 пирӯз мешавад ва дӯстдорони осори антиқа ба осорхона бармегарданд. осорхонаи таърихиву кишваршиносии хуҷанд давраи карантини нарм алайҳи коронавирус баста набуд, вале маҳдудиятҳо ва хонанишинии сокинон шумораи бинандаҳояшро хеле кам кард.